ассалому алайкум, подписчикони азиз, хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Бародарони азиз, ирӯз мо як сар буқачаи шведиро баҳри шумо пешкаш мекунем. Навор кардем, як бародар хоҳиш кардааст, навор кардем, дар канал мондем. Занг бизане, харидорӣ кунед. Бародарони азиз, ногуфта намонад ки мол қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати намуна. подписчикони азиз, ҳамин бародар хоҳиш кардааст, фақат дар ин рақамҳои телефоне ки мо дар зери экран мемонем ё мегзарем, фақат WhatsApp кор мекунад. подписчикони азиз, занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мол бигиред, харидорӣ кунед. мол нархи дастрасай, мол бениҳоят молаки базеб, зоти хуб, 10 моҳа гусалаҳай. подписчикони азиз, нархи мол 14 000 сомонӣ муомила дора. бародарони азиз, дастафка надора мол. фақат харидорӣ мекунед, хитон муомила мекунед, мере миёре. нархшам нархи дастрасай, муомилаи хуб дора бародарони азиз. фақат фикр ақидотатон дар зери комментария бинависед, занг бизанед, харидор метавонед ки биред дар хонаш айпешӣ бибинед. касоне ки ба ноҳияи 5 қарибанд, бараванд дар хона айпешӣ бибинанд. подписчикони азиз, то наворҳои оянда худоҳофиз, сарбаланду хонаобод бошед.